шом бахайр кадбонувони азиз. Ин шом тарзи таҳияи шӯрбои машҳури украинӣ боршро пешниҳод мекунам ва биёед бубинем ки ман онро чӣ гуна таҳия кардам ва шумо ҳам метавонед дар зери видео тарзи таҳияи худ ва ё усулҳои дигари пухтани ин шӯрбои машҳурро бинависед. ба дег 3 литр оби сард андохта гӯштҳоро меҷӯшонем. кафки рӯяшро гирифта ним соат мегузорем ки биҷӯшад. баъдан ним кило карам, 2 дона себзаминиро майда карда ба дег меандозем. 1 дона сирпиёз, 2 ё 3 дона лаблабуро як лухт ба дег равон мекунем ва то ин замон 1 пиёз, 2 сабзиро дар тоба таф медиҳем ва лаблабу гӯштҳоро аз дег бардошта мегирем ва зирбакамонро дохили дег мекунем. баъдан мегузорем ки каме биҷӯшад. то ин замон лаблабуро ранда карда дубора дохили дег мекунем ва мегузорем 5 дақиқаи дигар биҷӯшад ва баъди он ба он як барги бу, намак ва шибит илова мекунем. акнун оташро хомӯш мекунем ва дар охир ба он як қошуқча сиркаи 70% меандозем ва хуб омехта карда сарпӯши дегро пӯшонида 10 дақиқа дам мепартоем. ва акнун шӯрбои мо баъди дам хӯрдан омода шудааст. онро ба коса мекашем ва аз болояш чакаву каботӣ карда асосан шибит истифода мешавад ва гӯштҳое ки қаблан аз дег гирифта будем реза карда дар болои шӯрбо мегузорем. хуб, шӯрбои украинӣ бо номи борш ё бурш омода шудааст. нӯшиҷон, умедворам писандатон омад. ташаккури зиёд.